Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнири UFC 270 Фрэнсис Нганну ва Сирил Ган баргузор гардид ва мо барои шумо ҷойҳои шавқовари ин пресс-конференсияро омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмуи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Салом Калифорния, чӣ хелен шумо бачаҳо? дер боз буд ки мо дар ин ҷо набудем. Аз баргаштан ба ин ҷо шодем. Раҳмат ки омадем. Фрэнсис, ту дер боз шуд ки баромад накардӣ. Бо UFC гуфтушунидҳо дорӣ. То чӣ андоза ту аз баргаштан ва дидани мухлисо шодӣ ва аз ин муҳориба рӯзи якшанбе? Ман хеле шодам ва омодаам, чунки ин аввалин муҳорибаи ман аст аз он вақте ки мухлисо ба майдон баргаштанд. Акнун ман дар назди тамошобинон баромад мекунам ва ҳатто ҳозир ин тамошобинон, ин мухлисон ба ман қувва медиҳад. Рафтем. Фрэнсис, пеш аз ҷанг бисёри гапҳо буд, аммо ҳозир вақте ки Сирил дар бари ту нишастааст, ту метавонӣ тасдиқ карда ки байни шумо душманӣ нест. Чӣ хеле ки ман тамоми ҳафта гуфтам, байни мо ягон душманӣ нест, байни мо ягон кори шахсӣ нест, тамоман. Аммо ба монанди пешина, мо бояд ки ҷангем ва рӯзи муҳориба мо барои шумо шоу тайёр мекунем. Сирил, ту низ чунин фикр дорӣ ё ин ки ягон сухани Фрэнсис ба ту сахт расид? бале, ин чиз рост аст. Мо ҳардуямон бесаброна муҳорибаро интизорем. Барои кишвари мо ин лаҳзаи калон аст. Ту аз Камерунӣ, аммо аз Франсия оғоз кардӣ ба монанди ман. Барои ҳамин, кишвари худро муаррифӣ кардан барои мо шарафи калон аст. бисёр суханҳо гуфта шуд ва Фрэнсис гуфт ки туро дар вақти тамрин ба нокаут рой кард. Ту мегӯӣ ки чунин кор шудагӣ нест. Кӣ гапи ростро мегӯяд? Фрэнсис, ту ин чизро такрор карда метавонӣ? Сирил, ту ба замин афтидӣ ва баъд аз тамринҳо рафтӣ. Ту метавонӣ нақл кунӣ ки аниқ чӣ кор шуд? Ту чӣ дар ёд надорӣ? биё ту ба мардум нақл кун. Хайкики чап рух дод. Хайкики чап ва ту мегӯӣ ки маро ба нокаут рой кардӣ? Ту ба замин афтидӣ. Ту маро афтондӣ? Ту дар ёд надорӣ? Чӣ гуна ту дурӯғгӯӣ, Ту дар нокаут будӣ ва барои ҳамин дар ёд надорӣ. Не, ин чиз умуман рост нест ва ин чизро ту худат медонӣ. мо бо Фрэнсис спарринг гузарондем ва аз тарафи Фрэнсис спарринги хуб буд. ин хайкики чапи зебо буд. Аммо проблемаи Фрэнсис дар он аст ки ӯ спарринг дар техника гузарондан намехоҳад. ӯ спарринг аз тамоми қувва мехоҳад ва мо оиди ин чиз гап зада будем. бале, буд хайкики чап. ман дардро ҳис кардам. мебинӣ, ман ростқавлам. Дардовар буд, аммо ту маро ба нокаут рой накардӣ. ин чиз ҳатто нокдаун набуд. вақте ки хайкики чап ба ту расид, ту наафтидӣ, Сирил? гапа росташро гӯй. мегӯӣ ки ман спарринг дар техникаро дӯст намедорам. ман бо ҷангварони вазни сабук спарринг мегузаронам. ман бо духтарон спарринг мегузаронам ва онҳо шикоят намекунанд. мо спарринги хуб доштем ва ягон дурӯғ нест. танҳо ту дар ҳамон вақт афтидӣ. майлаш, бахшиш ки фреб кардам. ман туро эҳтиром мекунам, медонӣ? ту аз байни бисёриҳо яке аз ростқавлҳоӣ. барои ҳамин ту метавонӣ ки фреб накунӣ ва гапа росташро гӯӣ. ту маро эҳтиром мекунӣ? ман туро эҳтиром мекунам, бародар. ту дар назди чашмони одамон ноҳурматӣ нишон дода истодаӣ. ту дурӯғ гуфта истодаӣ. ту маро бо хайкики чапи худ аз пой афтондӣ? ба чашмони ман назар кун ва ҳақиқатро гап зан. ман ин сабтро надорам. барои ҳамин ман исбот карда наметавонам. аммо ин сабт дар касе ҳаст. дидӣ, ту исбот карда наметавонӣ. майли, оиди ин чиз бисёр гап зада мешавад. Сирил, ту мегӯӣ ки Фрэнсис дурӯғ мегӯяд. барои чӣ мо туро бовар кунем? чунки ин чиз рост нест. дарднок буд. ман гуфта истодам. ин хайкики чапи зебо буд. бениҳоят сахт. аммо ӯ маро ба нокаут рой накард. Савол ба Дана. Дана, ин кори шуда пеш аз ҷанги онҳо чӣ қадар муҳим аст?
медонӣ ин кор таърихи хуб аст, аммо муҳим он нест ки кикиро сахттар зад ё бадбинӣ мекунад. Муҳим он аст ки ду ҷангвари сахти вазни вазнин дар таърих муҳориба мегузаронанд ва ҳамаи саволҳоро маҳкам мекунанд. Фрэнсис, дар ҳолате ки ғолиб шавӣ, аз чӣ бисёртар баҳра мебарӣ? Аз ғалаба зидди мураббии пешина Фернандо Лопес ё ин ки зидди Сирил Ган? Маро муҳориба бо Сирил интизор аст ва ин ягона рақиб дар сари ман аст ва мо бо ӯ рӯбарӯ мешавем. Ташаккур, намеарзад. Сирил, ҳамаи мо дар пойҳо ва дар дистансия кор кардани туро медонем. Ин лаҳзаҳои асосии нақшаи туст, аммо ягон кас оиди текдаунҳо, гӯштин ва ҷуҷитсуи ту гап намезанад. То чӣ андоза ту муҳориба бо Фрэнсисро дар ин мавқеъҳо гузарондан мехоҳӣ? ин муҳориба ба монанди муҳорибаи пешина аст. Ман бисёр кор кардам. Аз пешина хеле беҳтар шудам. Дар қувва кор кардам ва ба наздикӣ ман ин чизро нишон медиҳам. Абад чӣ гап мешава мебинем. Ҳама аллакай медонанд ки ман чӣ корҳоро карда метавонам. Барои ҳамин дар ҷанг ҳамаашро худатон мебинен. Фрэнсис, ҳозир ҳамаи диққати ту дар Сирил Ган аст, аммо як шахс бо номи Ҷон Ҷон аст ва ӯ ба вазни вазнин баромада истодааст. Ту оиди муҳориба зидди ӯ фикр мекунӣ ва агар ту ғолиб шавӣ, ин муҳориба баргузор мегарда ё не? Не, барои ман ин муҳориба дар гузашта монд. Ман ӯро хеле зиёд интизор шудам. Баъди Стипи бояд бо Ҷонс муҳориба мешуд, аммо ин кор нашуд. Намедонам барои чӣ. Барои ҳамин ман ба пеш ҳаракат мекунам. Фрэнсис, ту дар карьераи худ бисёр нокаутҳо нишон додӣ. Барои ту боз як нокаути дигар кардан муҳим аст ва боз барои ҳимояи камарбанд зидди ҳамдастаи пешинаи худ. Туро ислоҳ мекунам. Сирил ҳамдастаи пешинаи ман нест. Аммо хуб мешавад ки боз як нокаути дигар дар рӯйхати ман илова шавад. Сирил, саволи ман ба ту, мураббии ту бо Фрэнсис хеле вақти зиёд кор кардааст. ин яроқи пинҳонии ту дар вақти муҳориба мешавад? Бале, ин чиз баъзе чизҳои махсусро дар муҳорибаи мо илова мекунад. Мо бо роҳбарии як мураббӣ ғалабаҳо ба даст меовардем. Ман барои ин чиз шодам ва фахр мекунам. Ва ҳамчунин барои ин муҳориба, бесаброна муҳорибаро интизорам. Барои мураббӣ каме душвор мешавад, чунки ҳатто нигоҳ нокарда ба он корҳое ки байни онҳо шудааст, то ин дам онҳо дӯсти ҳақиқӣ буданд. Лекин бале, мураббӣ ин яроқи пинҳонии ман аст. Фрэнсис, ман медонам ки ту бо Майк Тайсон шиносӣ. ӯ 22 ғалаба дар якум раунд дорад. Ту гуфтӣ ки барои $500,000 ҷангидан хаста шудагӣ. Ту намехоҳӣ ки каме зиёдтар пул кор кунӣ ва аз 2 дақиқа камтар ғалаба ба даст биёрӣ? Не, ман нақшаҳои вақтӣ барои ҷанг намесозам. Як маротиба ман ин корро кардам ва ин чиз тамоман ба ман фоида накард. Акнун ман худро ба даст мегирам, бо диққат кор мекунам ва имконияти худро интизор мешавам. Ба ростӣ ман мехоҳам ҳар чӣ зудтар нокаут кунам, аммо агар ки ин кор дертар шава, ман ин гуна натиҷаро низ қабул мекунам, агар ки эҳтиётона кор кунам. Ташаккур ки омадем. Ҳозир ҷангварро рӯбарӯ мекунем.